Ассаламу алейкум, суббахар, физкуль, привет, физкуль, салом, досто. Анакун шаби дарозтаринро паси сар намудем. ҳаво дар асл сард аст. дум ошушенем гӯё ки минус 3 ва дар асоси ҳисобу китоби астрономӣ бо астрология ришта мекунем. онҳое ки дар асл истораҳоро ченучӯбак мекунанд ҳисоб мекунанд. ҳоло соли нави анаамон чӣ омад, яъне ки баъд то худи наврӯз рӯз дароз мешуд, акнун шаб кӯтоҳ мешавад. хушомадед ба равшани дӯстон. барои кор рӯзи ҷумъа инчунин мешавад. ба ҳама муваффақият.